Ассалому алайкум дӯстон, апаҳо, хоҳарҳо, подписчикони гиромиқадр. Аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. Имрӯза навори ман халатҳои якумсорти турецкӣ мебошанд, ки аз бозори нави Кормон, тарафи Тиллобозор, ҳафтум дарвоза ба навор гирифта шудааст. Шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда, лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед ё қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. Дӯстон, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ҳар сол дар фаслҳои хунукӣ аз тарафи соҳибкорон ҳар гуна мавсимиҳои зимистона оварда ба фурӯш гузошта мешавад. Аз ҳамин хотир ман аз фурсат истифода бурда тавонистам якчандта аз халатҳои мавсимие, ки айни ҳол аз тарафи соҳибкорон ба фурӯш гузошта шудааст, хостам ба навор гирифта пешкаши шумо намоям. Марҳамат, акнун дӯстон, наворро тамошо кунед. Дӯстон ва бонавони муҳтарам, ана ҳамин халатҳое ки шумо дар навор мебинед, ҳаминҳо ҳамаш халатҳои турецкиянд. Инҷо бинед, ки бисёрам зебо духта ба фурӯш гузошта шудагиай. Размерҳояшон бошад, инҷо маламерка дорам ва балшимерка. Маламеркаҳош яъне размерҳое мебошанд, ки аз 42 сар карда то размерҳои 48-50 пуша мешавад. Балшимеркиҳошон бошад аз размери 52 сар карда то 58-60 пуша мешавад. Ана ҳамин халатҳое ки шумо дар навор мебинед, аксарияти ҳамин халатҳо халатҳои бепочаанд. Инҷа почадорҳошам ба фурӯш гузошта шудагиай, вале дар нарх бошад, почадораш аз бепочааш гаронтар мебошад. Масалан, агар нархи бепочааш аз 350 сомон боло нархгузорӣ шуда бошад, нархи почадораш бошад аз 550 сомон боло нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. Бо шумо метавонед занг бизанед, муомила кунед. Иншаалло ки ҳар як таъмин дар вақти хариду фурӯш шудан муомила дорад. Дӯстон, инҷо бинед, ки чӣ қадар халатҳои зебои якранг аз тарафи тароҳон бисёрам бо як духти зебо духта ба фурӯш гузошта шудааст, ки нархи чунин як халати зебо аз тарафи соҳибкор 350 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. Дӯстон, ана ҳамин қатори халатҳое ки шумо дар навор мебинед, қариб ки дар нарх як нархро ташкил мекунанд. Нархи ана ҳаминҳо 350 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. Инҷо бинед, ки аз як нусха қариб ки бо ҳама гуна рангҳо духта ба фурӯш гузошта шудааст. Размерҳояшон бошад, ана ҳаминҳое ки дар навор мебинед, аз размерҳои 42 сар карда то размерҳои 52 пуша мешавад. Боз як бори дигар хотиррасон карда мегӯям, суроғаи мо бозори Кормон, тарафи Тиллобозор, ҳафтум дарвоза. ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. Мо бошем ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. Доставка бошад, аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. Дӯстон, ана ин халатҳое ки шумо дар қатори боло дар навор мебинед, халатҳои почадори капюшондор мебошанд, ки нархи чунин як халати зебо аз тарафи соҳибкор 650 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. Дӯстон, инҷо ногуфта намонад, матоъҳои чунин халатҳои зебо аз матоъҳои пахтагин мебошанд, ки чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, пахта дар дунё аз ҷиҳати сифат ва қиматиаш ҷойи намоёнро ишғол менамояд. Аз ҳамин хотир чунин халатҳои зебо аз ҷиҳати сифати пахтагин буданашон дар нарх гаронтар мебошанд. барои ҳамин нархи чунин халатҳои зебои турецкӣ аз 350 сомон то 650 сомон нархгузорӣ шудааст. боқӣ дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон, тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то навори навбатӣ.